ваксинация ин яке аз чораҳои самараноктарини пешгирии бемориҳо ба ҳисоб меравад. имрӯз мо бо кӯмаки мутахассисон ба ояндаи ин мавзӯъ назар меандозем. ҳар як ваксине ки ба ҷумҳурии мо ворид мешавад бо риояи занҷири хунукӣ он ворид мешавад. вақте ки ба организм мо ваксинаи зиндаро ворид мекунем, организм бо ҳамин ваксина мубориза мебарад то ин ки организмро ба ҳамин ваксина мутобиқат намояд. пас агар делта набошад кадом намуди штамм аст? айни ҳол табақае ки сироят ёфтаанд бенишона ҷавононро ташкил мекунанд. کلانتر از 18 سال همه شخصان می توانند واکسن بزنند. масунияте ки дар тани одам пайдо мешавад аз 6 то 1 солро дар бар мегирад. темо пеш ваксинаро қабул кардан ва худро ҳоло бардам васият мекунам. гуфтанд ки ҳоли ҳозир ваксина несту биёд агар мегиред. баъди 6 моҳи беморшавиаш баъд сони иммунизатсияро мегузарад. дар ҳолати ки пайдо шудани иммунитети оммавӣ албатта инсон метавонад ба ҳаёти ки пешина баргардад. من نقاب میزنم. شما چطور؟